президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Муҳтарам саноатчиёни кишвар, ҳозирини гиромӣ, дар шароити имрӯзаи пешрафти иқтисодӣ, соҳаи саноат яке аз соҳаҳои муҳимми иқтисоди миллӣ маҳсуб ёфта, таъмин намудани рушдиён яке аз вазифаҳои афзалиятнок ба шумор меравад. мақсади мулоқоти мо бо шумо саноатчиёни мамлакат, роҳбарону масъулони корхонаҳои саноатӣ ва соҳибкороне ки дар соҳаҳои истеҳсолӣ фаъолият мекунанд, бо дар назар дошти ҳадафи саноати кунонии кишвар, баррасӣ кардани масъалаҳои ҳалталаби соҳа ва дарёфти роҳҳои рушди он тавассути воридоти технологияҳои инноватсионӣ, истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир, тақвияти иқтидори содиротии мамлакат ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ дар солҳои наздик мебошад. бо мақсади рушди соҳаи саноат ки заминаҳои он дар асоси се ҳадафи умумимиллӣ фароҳам оварда шуданд, мо саноати кунонӣ бо суръати кишварро ҳадафи чорум эълон намудем. татбиқи ин вазифаи муҳим имкон медиҳад ки Тоҷикистон дар давраи миёнамуллат аз кишвари аграриву саноатӣ ба мамлакати индустриаливу аграрӣ табдил дода шуд. аз ҷумла ташкили низоми ҳуқуқиву иқтисодии шарикии давлат ва бахши хусусӣ, содагардонии расмиёти ба қайгирии соҳибкорӣ, ба танзим даровардани санҷишҳои фаъолияти субъектҳои хоҷагидор, низоми иҷозатдиҳӣ, иҷозатномадиҳӣ, андозбандӣ, содагардонии савдои хориҷӣ, эълони мораторий ба санҷишҳои фаъолияти соҳибкорони истеҳсолӣ дар рушди саноати кишвар нақши муҳим доранд. чанде пеш мо масъалаҳои марбут ба идораи молияи кишвар, низоми пуливу қарзӣ, андозбандӣ ва вазъи сармоягузориро бо кормандони соҳаҳои дахлдор баррасӣ намуда, барои ислоҳи камбудиҳо дар назди масъулин вазифаҳои мушаххас доштем. дар стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 ва барномаи миёнамуллати рушд барои солҳои 2016-2020 бо мақсади баландбардоштани қобилияти рақобати маҳсулоти ватанӣ, ворид намудани технологияҳои муосир, тақвияти нерӯи кадрӣ дар ин самт ва такмили минбаъдаи заминаҳои меъёри ҳуқуқии бахши саноат чораҳои мушаххас пешбинӣ гардидаанд. соҳаи саноати Тоҷикистон то замони истиқлол дар доираи низоми нақшавии тақсимоти қувваҳои истеҳсолкунанда ташаккул ёфта, аз корхонаҳои он металлҳои рангаву нодир ва қиматбаҳо дар шакли маъдан, маҳсулоти саноати бофандагӣ ва хӯрокворӣ, ҳамчун маҳсулоти тайёру нимтайёр дар дохил ва дар ҳудуди собиқ давлати шӯравӣ ба фурӯш бароварда мешуд. соли 1991 дар корхонаҳои саноатии Тоҷикистон 215 000 нафар кормандон ё 13% аҳолӣ дар иқтисодиёт машғул фаъолият доштанд ва ҳаҷми истеҳсолоти соҳаи мазкур 25.4% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил медод. дар соли 2018 ин рақамҳо мутаносибан ба 85.6 нафар ё 3.5% аҳолии дар иқтисодиёт машғул ва ҳиссаи соҳа дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 17.3%-ро ташкил намуд.
дар соли 1991 ҳиссаи саноати сабук ва хӯрокворӣ дар таркиби соҳа якҷо 70.6% ва саноати вазнин 29.4%-ро ташкил медод ки ин нишондиҳандаи афзалият доштани соҳаҳои коркард дар кишвар буд. дар давраи ҷанги шаҳрвандӣ дар қатори дигар соҳаҳо саноати кишвар ба зарбаи шадид дучор гардид. дар натиҷа соли 1997 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатии кишвар 32.3% ҳаҷми соли 1990-ро ташкил кард. иқтидори корхонаҳои истеҳсоли нахи пахта 3 баробар, пойафзол, шоҳиворӣ, қолинҳо 30-40 баробар ва маҳсулоти ширин 90 баробар коҳиш ёфт ва садҳо ҳазор нафар бекор монданд. ҳамзамон бо ин қисми зиёди корхонаҳои саноатӣ ки баъзеи онҳо солҳои 50-60 асри гузашта ташкил шуда буданд, аз ҷиҳати технологии фарсуда ва таҷҳизоти онҳо кӯҳна гардиданд. таҷдиди таҷҳизоти техникии корхонаҳои соҳаи саноат дар баъзе мавридҳо ғайриимкон аст ё маблағҳои ниҳоят калонро талаб менамояд. як мисол меорам, таҷдиди 3 нерӯгоҳ: нерӯгоҳи барқи обии норак, нерӯгоҳи барқи обии сарбанд ва нерӯгоҳи барқи обии қайрохум дар маҷмӯъ дар якҷоягӣ зиёда аз 10 миллиард сомониро талаб мекунад ва ҳоло мо ин маблағро бо ҷалби сармояи хориҷӣ $1 миллиард сарф карда истодем. бояд гуфт ки дар кишвар як қатор корхонаҳои хусусигардонида шуда шартҳои озмунро пурра иҷро накарданд ва аз фаъолият боз мондаанд. майдонҳои истеҳсолӣ ба соҳибкорон ба иҷора дода шуда имрӯз ҳамчун анбори маҳсулоти воридотӣ истифода мешаванд ва як қисми онҳо ба соҳибкорон барои ташкили коргоҳҳои хизматрасонӣ супорида шуданд. яке аз чунин корхонаҳо собиқ заводи яхтонбарории помир мебошад ки дар як сол то 175,000 дона яхдон истеҳсол мекард. ин дар шаҳри Душанбе қариб зиёда аз 4 гектар масоҳат дорад. то имрӯз пурра қариб ки аз фаъолият боз мондааст, як қисми дигарашро хусусӣ карда ба дигар мақсад истифода бурда истоданд. ёки мисоли дигар, ҷамъияти саҳмии корхонаи арматурбарории шаҳри Душанбе дар як сол то 30,000 тонна маҳсулот истеҳсол мекард. имрӯз пурра қариб ки аз кор мондааст, як қисми ҳудуди корхонаро фурӯхтанд ба соҳибкорони ҷумҳурии Туркия кока-кола истеҳсол шудааст. як мисоли дигар шояд ин вай бошад, аввали давраи соҳибистони давлат ё ин ки барқарор кардани ҳокимияти кадистонӣ буд, корхонаи коркарди гӯшт, бузургтарин корхона дар ҷумҳурӣ. вақте аз собиқ соҳибмулк бо кадом роҳ восита хусусӣ карда гирифтааст, ин корхонаро мо дар кашкамакашҳои дохилии ҷанги шаҳрвандӣ соҳибкорону шахсони мансабдори чақон чолок пайдо шуданд, то мо баъди 3 сол дарак ёфтем ки қисми зиёди масоҳати худи корхонаи гӯшт сохтан манзили истиқоматӣ фуруғ шуда мондан барои як корхонаи хурдака кӯҳна боқӣ мондааст. халос ғайриқонунӣ. ман барои чӣ ишора карда истодам, дар толор соҳибкорон ҳам ҳастанд, корхонаҳои саноатии бузургро гирифтем, кор фармоед, наметавонед, ба шакли аввалаш бармегардад. барои пешгирӣ кардани таназзулёбии истеҳсолоти саноатӣ ба ҳукумати кишвар зарур буд ки бо роҳи ҷалби сармояи хориҷӣ ва ҳавасманд кардани фаъолияти истеҳсолӣ саноати кишварро инкишоф диҳад ва пастравии ҳиссаи соҳаро дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ боз дорад. бо ин мақсад якчанд барномаи давлатии соҳаи таҳия ва амалӣ гардида бо ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ инфраструктураи зарурии истеҳсолӣ
ва иҷтимоӣ бунёду аздавсозӣ ва фазои мусоиди сармоягузорӣ фароҳам оварда шуд, ки ин ҳама ба рушди саноати кишвар заминаҳои зарурӣ гузошт. таи 25 соли охир беш аз 80 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ барои бунёди инфраструктураи зарурӣ дар ҳаҷми беш аз 42 миллиард сомонӣ амалӣ гардид. ҳоло бо зиёда аз 60 лоиҳа ба маблағи беш аз 30 миллиард сомонӣ дар самти энергетика, нақлиёт, логистика, обёрию, обтаъминкунӣ, рушди бахши хусусӣ ва дигар самтҳо, ки барои инкишофи соҳаҳои саноати кишвар ва беҳдошти фазои сармоягузорӣ муҳим мебошанд, татбиқ шуда истодааст. дар давраи соҳибистиқлолӣ ба корхонаҳои истеҳсолӣ бо сармояи хориҷию ватанӣ тавассути озод намудан аз пардохти боҷи гумрукӣ ва андозҳои гуногун дар ҳаҷми беш аз 21 миллиард сомонӣ имтиёзҳо пешниҳод гардиданд, ки саҳми давлат дар рушди саноати кишвар маҳсуб меёбад. ҳамзамон бо ин дар 5 соли охир ҳукумати кишвар бо якчанд ширкатҳои сармоягузории хориҷӣ ва ватанӣ 14 созишномаи сармоягузорӣ ба имзо расонид, ки бо татбиқи онҳо 20 корхонаи нави истеҳсолӣ бунёд ва зиёда аз 5000 ҷойи нави корӣ муҳайё карда мешаванд ва дар ин самт аз худкунии беш аз 14 миллиард сомонӣ сармояи мустақим пешбинӣ гардид. то имрӯз дар доираи созишномаҳои сармоягузорӣ зикр гардида бо ҷалби қариб 9 миллиард сомони сармояи мустақим 13 корхонаи калони саноатӣ бунёд карда шуд. аммо бояд гуфт, ки бо вуҷуди дастгириҳои доимии ҳукумати мамлакат, инчунин кӯмакҳои молиявӣ ба корхонаҳои саноатӣ расонида шуда ва имтиёзҳои барои онҳо ҷорӣ гардида, нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ нат дар ҳамаи соҳаҳо ҷавобгӯи талабот аст. масалан, соли 2018 корхонаҳое ки бо коркарди пурраи нахи пахта машғул мебошанд, аз 6 намуди андозҳо пурра озод карда шуданд. ҳамчунин фурӯши либосҳои мактабӣ аз андоз арзиши иловашуда ва воридоти ашёи такмилӣ барои истеҳсоли либосҳои мактабӣ аз боҷи воридотӣ ва аз андоз аз арзиши иловашуда озод карда шуд. аммо соли 2018 аз ҳаҷми 98 000 тонна нахи пахтаи истеҳсол шуда 93 000 тоннаи он бо дар назардошти бақияи соли гузашта содирот шуда, сатҳи таъминоти хонандагон бо либоси мактабӣ истеҳсоли ватанӣ дар 8 моҳи соли 2019 ҳамагӣ 9%-ро ташкил намуд, ки ниҳоят ташвишовар мебошад. 2 миллион хонанда дорем. аз хонанда то донишҷӯ 2 миллион. баъзан соҳибкороне дорем, мегӯянд чӣ кор кунем? чӣ намуди кор аст? медонед чӣ қадар маблағ танҳо барои як либоси мактабӣ берун рафта ҳисоб аст? кани соҳибкоро, кани сектори гемки хусусӣ якҷоя бо роҳбарони шаҳр, нояб, вилоятҳо, оне ки дар бисёр мавлид дар назди ман ваъдаҳои бардурӯғ карданд, мана натиҷаш баромада ҳисоб аст чӣ аст? ҳисоботҳои дурӯғ. дар маҷмӯъ ҳукумати кишвар дар замони истиқлоли давлатӣ барои соҳибкорону сармоягузорон беш аз 100 намуди имтиёзҳо ва сабукиҳоро ҷорӣ намудааст, ки нисфи онҳо барои дастгирии соҳаҳои истеҳсолӣ пешбинӣ шудаанд. бо вуҷуди ин таҳлилон нишон медиҳанд, ки механизм ва муҳлати пешниҳоди имтиёзҳо, инчунин омори онҳо то ҳанӯз ба танзим дароварда нашудааст ва аз ҷониби вазорати идораи соҳавӣ мониторинг ва ҳисобот оид ба имтиёзҳои амалкунанда ва татбиқшуда ба таври дахлдор пеш бурда намешавад. бинобар ин ба вазоратҳои саноат ва технологияҳои нав, молия, кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ ва дигар мақомоти дахлдор зарур аст, ки омӯзиши самаранокии имтиёзҳои дар соҳаҳои истеҳсолӣ ҷоришударо анҷом дода, ҷиҳати баромондани низоми муосири ҳавасмандгардонӣ ва дастгирии давлатии соҳаҳои афзалиятнок пешниҳодҳои мувофиқашудаи худро дар муддати 2 моҳ ба ҳукумати мамлакат манзур намояд. вазорати саноат ва технологияи нав якҷо бо кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ
нисбат ба корхонаҳои соҳиби имтиёз гардида ки фаъолияти худро қатъ карданд ё бо иқтидори лоиҳавӣ фаъолият надоранд ва ӯҳдадориҳои созишномавии худро сари вақт иҷро накарда истоданд, тибқи қонунгузори амалкунанда тадбирҳои зарури андешанд. бо мақсади рушди соҳаи саноат, истеҳсоли маҳсулоти содиротӣ ва ҷалби ҳарчи бештари сармояи мустақими ватаниву хориҷӣ ба Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, вазорати саноат ва технологияҳои нав ва дигар мақомоти марбута зарур аст ки ҷиҳати бунёд ва ба истифода додани корхонаҳои нави истеҳсолӣ ҳамкориро бо ширкатҳои ватаниву хориҷӣ тақвият башад. баробари аз кормандони корхонаву коргоҳҳои кӯҳнаву фарсудашуда бо ташаббуси давлат ва соҳибкорону сармоягузорон корхонаҳои нав ташкил ёфта истоданд ки қисми бештари онҳо асосан ба 7-10 соли охир рост меояд. танҳо дар 7 соли охир дар кишвар 2092 коргоҳу корхонаҳо бо зиёда аз 49 000 ҷойи кори нав сохта шуданд ки ҳоло дар самтҳои гуногуни истеҳсолӣ фаъолият карда истоданд. ман аз номи ҳукумати Тоҷикистон ба ҳамаи соҳибкорону сармоягузорони ватаниву хориҷӣ ки саҳми худро барои ташкили корхонаву коргоҳҳои истеҳсолӣ гузоштанд, ӯҳдадориҳои андозиро иҷро ва инфраструктураи иҷтимоӣ бунёд намудан, миннатдории самимин баён менамоям. вақте ки ман ба шаҳр ноҳияҳои мамлакат сафар мекунам, дар баъзе шаҳру ноҳияҳо ҳастанд асосан соҳибкорони ҷавон дорем пайдо шуда истоданд. бисёр чуям оқилона рафтор намуда бозори истеъмолии давлатро пурра омӯхта технологияҳои ворид карда истоданд ки молашон ҳам дар дохил ва ҳам дар хориҷа ба фурӯш рафта истодааст. садҳо ҷойи корӣ. дар яке аз баромадҳо ман гуфта будам, бо мегӯям, имрӯз воридоти мо нисбат ба содиротамон 2 баробар, ҳатто 3 баробар зиёд аст. гиретон маълумотҳоро таҳлил кунем ки кадом соҳаҳода мо метавонем ваб кунем. дағалам шавад аз сӯзану ришта сар карда. дар вилояти суғд, дар шаҳри Бӯстон аз шурубу мехчаю манами он чизе ки дар мебел истифода мешавад дар утилизаву дар зиндагии рӯзгор шурӯъ карданд. мо пурра сифати баланд, бо сифати баланд 100 ҷойи кор, бениҳоят технология пешрафтаи ҳозира маҳсулот ҳам дар бозор корхонаҳои саноатӣ мебелбарорӣ ва дигар уман ҳар як рӯзгор, ҳар як оила беин намешавад. пурра аз хориҷа 100% аз хориҷа воридот буд. бозори дохилиро пурра таъмин мекунанд ҳам ба содирот аз лиҳози сифаташ талабот зиёд. дорем дигар соҳибкороне ки мо металл истеҳсол намекунем, лекин корхонаҳои коркарди металл бунёд кардан бо воридоти боз мегӯям технологияҳои инноватсионӣ металлро аз хориҷ оварда коркар карда содирот карда истод, ҳам талаботи бозори дохилиро таъмин карда истодааст, ҳам ба хориҷа экспорт карда истодааст. яъне кори намешудагӣ нест, фақат камтарак ақлмон кор фармуда намонда кор. агар ки ёд нагирифта бошем, пурсем, хонем, хоб пурсидану хондан ҷои айб нест. мана ҷавоное ки ҳозир дар замони истиқлолат ба бовар расидан, хеле ман мебинам хеле ҳушёр ҳастанд, зирак ҳастанд, медонанд аз куҷо сар кунанд, куҷо вай кунанд. онҳое ки чунин роҳро пеша кардан муваффақ ҳастанд. мо ашёи хом дорем, мо кадр надорем. бале технология нест. мо барои технологияи ҳозира замон ворид кардан мутахассис дар кор. мо муҳтоҷ ба мутахассис ҳастем дар ҳамаи соҳа. дар ҳамаи соҳа. ҳатто дар соҳаи тиб мегӯям мо
صدها میلیون تکنولوژی حاضر وارد کرده ایستادیم. در اکثریت پلیکلینیک و کسالخانه بیشتر این تکنولوژی همین خیلی ایستاده است. یا علاوه روز دومی کاربری را ویران کردن چون نیست متخصص همین خبردن نام متدی کنه. در برابر این تاکید می‌سازم که طبق تحلیل‌ها از شماره عمومی کارخانه و کارگاه‌های صنعتی حساب دهنده با حالت سپتامبر سال 2019 قریب 8% آنها با سبب‌های گوناگون فعالیت نکردند که چنین وضع باعث تشویش جدی بوده با مالیه دولتی و عموما بر رشد اقتصادی و اجتماعی کشور تأثیر منفی می‌رساند. موافق معلومات کمیته انداز تنها در 7 ماه سال 2019 حجم درآمد عمومی 115 کارخانه کلان استحصالی نظر به همین دوره سال گذشته بیش از 1 میلیارد سومانی و اندازهای حساب شده آنها 166 میلیون سومانی کاهش یافته‌اند. سال گذشته 1 میلیارد و 800 میلیون فقط از روی سنجشات درآمدی اندازی به بودجه وارد شد. در تهیه کودکس انداز حاضر صاحبکاران هم باید فعال باشند. ما سیستم الکترونی را نیز جاری کردیم. در بسیار حالت از خودی صاحبکار تاجر وابستگی دارد. همین سپار انداز دیگر از سپار قانون کودکس انداز پنهانی نیست. گپ درباره رشد استحصالات میرود، صناعت میرود. پیشرفت مدرک ترقی کردن مدرک. در دنیا علاقه این صورت کیهانی تکنیک و تکنولوژی را بین امروز علاقه طیاره‌های بی سرنشین، طیاره‌هایی که نه از سوزشواری نه از دیگر از آفتاب تمام کره زمین را دو زدن علاقه. ما شما برای استحصالات‌های خارجی کار کرده شدیم. در رابطه با این تاکید می‌سازم که آمار ساحه‌های صنعتی کشور نیز بهبودی می‌طلبد و ضرور است که مسئولین ساحه در این سمت تدبیرهای داخل دارنده شود. صنعت امرӯзаи тоҷикистон зиёда аз 90 самти коркард истиқроҷ ва истеҳсолотро дар соҳаи саноати хӯрокворӣ, сабук, мошинсозӣ, сохтмон, маъдан, коркарди металл ва кимё дар бар мегирад. тибқи афзалиятное ки дар стратегияи миллии рушди кишвар барои давраи то соли 2030 муайян шуданд, дар сохтори имрӯзаи саноат ба комплексҳои сӯзишвории энергетикӣ, агросаноати, соҳаи саноати сабук, хӯрокворӣ, кимиёӣ, мошинсозӣ ва ғайра бартарият дода мешавад. барои амалӣ гардонидани стратегияи мазкур ва таъмин намудани рушди соҳаи саноат ҳоло якчанд барномаи соҳавӣ қабул гардида татбиқ шуда истодааст ки дар доираи онҳо таъсиси зиёда аз 6400 ҷойи кории нав пешбинӣ шудааст. вазорати саноат ва технологияҳои нав, کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی، مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی وظیفه دارند که جهت سری وقت و با صفت اجرا گردیدن برنامه‌های ذکر شده و با در نظر داشتن تشکیل منطقه‌های صنعتی و مجموعه‌های استحصالی و اینواتسیونی تهیه و تطبیق کردن برنامه و استراتژی‌های نو در سمت‌های افضلیتناک استحصالی چاره‌های عملی اندیشه. دریافت راه‌های حل مشکلات ساحه صنعت در نوبت اول از مسئولان ساحه و صاحبکاران وابسته میباشد. بنابراین ضرور است که برای رسیدن به هدف چهارم ملی طرز اصول کاربری و راه‌های عملی گردانی سیاست صنعتی کشور دیگر کرده شد. هرچند که در 7 سال اخیر سرعت میانه رشد صنعت کشور در سطح قریب 12% تامین شده ایستاده است. ولی این نشان دهنده برای صنعتی کنانی با سرعت کشور حال هم قانع کننده نیست. حصه ساحت در مجموع محصولات داخلی سال 2018 17.3% را تشکیل کرد و وظیفه ما از آن عبارت است که این حصه را به 30% رسانیم. برای عملی گردانی هدف چهارم استراتژی و رسیدن با نشان دهنده های در استراتژی و برنامه و نقشه ها پیش بینی شده، حکومت کشور را ضرور است که برای اصلاح کمبودی و مشکلات جای داشته پیوسته چاره‌های عملی اندیشد و جهت جلب سرمایه داخلی و خارجی، تکمیل نظام اندازبندی و دسترسی صاحبکاری استحصالی با قرض‌های امتیازناک سیاست یگانه اقتصادی را تطبیق نماید.
با مقصد نظارت عملی شوی سیاست صنعتی کنانی با صورت کشور و هم آهنگسازی مسائل مربوط به آن، بررسی مسائل موجوده در سطح محل‌ها، همچنین برای از بین بردن مانع‌های مأموری وجود داشته و راهنمایی و همکاری با بخش خصوصی ضرور است که کمیسیه با صلاحیت دولتی تأسیس داده شود. با حکومت مملکت سپارش داده می شود که لایحه قرارداد درباره تأسیس کمیسیه دولتی عملی سازی سیاست صنعتی کنانی با صورت کشور تحت رهبری سروزیر تاجیکستان و برنامه مخصوص صنعتی کنانی با صورت کشور را برای سالهای 2020-2030 تهیه کرده برای تصدیق پیشنهاد نماید. سروزیر کشور وظیفه‌دار کرده می شود که ثمره‌ناکی کار کمیسیه مذکور و اشتراک فعال مقامات مرکزی و محلی حاکمیت دولتی و بخش خصوصی را در آن تأمین کرده جهت حل مسائل مربوط به صنعتی کنانی در سطح وزارات و اداره‌ها و محل‌ها و عملی شوی صفتناک برنامه ذکر شده چاره‌های فوری اندیش. حاضرین گرامی، دور تحلیلان نشان می‌دهند سالهای آخر در کشور مسائل ثمره‌ناکی استفاده سرمایه داخلی و خارجی، اجرا نگردیدن عهده‌داری‌های سرمایه‌گذاری از طرف سرمایه‌گذاران، ثمره نسبتاً پست امتیازهای گمرکی اندازی، نظام نامکمل نظارت استفاده ثروت‌های زیرزمینی و موافقت نداشتن سطح کسبیت متخصصان بخش صناعت باعث تشویش جدی گردیدند. در نتیجه بندهای داخلدار سازشنامه‌های بین حکومت تاجیکستان و سرمایه‌گذاران خارجی به امضا رسیده آید به سریع بنیاد نمودن کارخانه‌های صنعتی، استخراج ثمره‌ناک معدن و کارکرد آن در داخل کشور، بنیاد انشاءات اجتماعی در محل جایگزین کارخانه‌ها و دیگر کارها نه همه وقت اجرا می‌کردند. مثال‌های زیاد هستند که در اینجا آورده شدند. هم کارخانه دارای مسئولیت محدودی خینم یا ای گروه خالدینگی جمهوری خلق خیتای اید با تجربه ساده دادن کارخانه 3 سالی هم یک و کربمی در شهر سربند چندین سال از شهردما در آخر بیکار کرده شد. یا که دیگر شهردمایی که ما حتما 50-60 نه تا 90% کارمندان را ما در شهردما درج میکنیم که کارمندان شهروندان جمهوری تاجیکستان به کار قبول کرده میشن. این یک شرطی اولینی ما. دیگر که تمام این 3 سال معدن برآمده شد تا کارکرد نهایی آورده میرسانند تا بنیاد کارخانه‌های متالورژی. کدی معدن برآوردن آسان و درآمد بیشتر در کشور برده کارکرد میکنند و مبلغ بیشتر در دیگر جا اندازش هم در دیگر جا میمونند. برای ما چی؟ زهر خالی، کارکرد پوست، پشم در داخل به نهایت ماده‌های خیمیایی سخت استفاده میکنند. پوست را تازه میکنند، چرم به درجه وای میکنند، زهرش هم میمانند، پوست همین نیمتر میبرد صادرات میکنیم. غیر از این سالهای آخر تأسیس دادن کارخانه‌های استحصالی به آموزش بازار داخلی و خارجی و به خلاصه متخصصان ساحه صناعت برآمده شده است که در نتیجه کارخانه‌ها مال‌های استحصال کرده خود را به فروش برآوردن نتوانسته از فعالیت باز میمانند و این باعث خراجات غیر مقصدناک مبلغ‌ها می‌گردد. سنجش سال 2017 از جانب گروه کاری در شهر نایای کشور گزارده شده معین نمود که 33 کارخانه سالهای 2016-2017 افتتاح شده یا سنگ اساسشان گذاشته شده، 14 کارخانه با اقتدار ناپوره فعالیت داشت و 19 کارخانه عموماً از فعالیت باز مانده است یا ساختمانش آغاز نشده است که چنین وضع نگران کننده می باشد. من امروز دیده ایستادم
ноҳияҳои дурдасттарин ки сафар мекунам 5 сол пеш аз замин то осмон фарқ мекунад. соҳибкорони мо, тоҷирони мо, мардими мо бисёр ҳисси миллиашон баланд гаштааст. бо ифтихор ташаббусҳои роҳбари давлатро дастгирӣ карда истоданд. махсусан дар ободонию пешрафти ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди корхонаҳои саноатӣ дар соҳаи иҷтимоӣ ин маориф, тандурустӣ ҳатто ҳазорҳо дар як доир ба пешвозгирии ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон то ҳол аллакай қариб ба 26,000 объектҳо дар қаламрави мамлакат нақша чорабина дар ҳар як шаҳру ноҳия ина кӣ мекунад? 99%аш ҳисоби соҳибкорон. кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, вазоратҳои адлият, саноат ва технологияҳои нав, рушди иқтисод ва савдо, молия ва дигар мақомоти дахлдор вазифадор карда мешаванд ки ҳифзи манфиатҳои кишварро дар созишномаҳои сармоягузорӣ, созишномаҳо доир ба таъсиси корхонаҳо ва дигар созишномаҳо дар самти истеҳсоли муштарак бо ширкатҳои хориҷӣ таъмин намуда, иҷрои бандҳои дахлдори онҳоро аз ҷониби тарафҳо назорат намоянд. яъне сатҳи касбият дар вақти доимо таъкид мекунем ки намояндагони вазорати адлия ва ҳуқуқшиносони сатҳи байналмилалӣ дошта намода кор худи соҳибкородам аз он ҷумла дар вақти бастани шартномаҳои дуҷониба ё таъсиси корхонаҳои муштарак ҳатман ҳамаи мои шумо ҳуқуқдон нестем, ҳуқуқшинос нестем. бисёр муҳим аст, бисёр муҳим аст. дар ана ҳамин ҷо дар бисёр ҳолатҳо мо процессҳои судӣ ҳаст ки мо манфиати соҳибкорони ватаниро ҳимоя карда наметавонем аз сабаби он ки дар вақти бастани шартномаҳо ба хатогиҳои ҷиддӣ роҳ додагӣ ҳастанд. мо навакун рушди соҳибкорӣ ёе ки иқтисоди бозоргонӣ дар қадамҳои аввал гузошта истодем. яке давлатҳое аст ки аллакай 100-200 сол таҷрибаи кофӣ доранд. муҳтарам саноатчиён ва соҳибкорон, ҳозирини гиромӣ, Тоҷикистон дорои захираҳои бузурги гидроэнергетикӣ буда соҳаи истеҳсол ва фурӯши нерӯи барқ барои баландбардоштани иқтидори саноатӣ ва содиротии кишвар аҳамияти зиёд дорад. дар даврони истиқлол дар кишвар иқтидорҳои нави истеҳсолӣ дар ҳаҷми 1900 мегаватт, хаттҳои интиқоли барқ ба дарозии зиёда аз 1100 километр, 4 зеристгоҳи барқи 500 киловатта, 10 зеристгоҳи барқи 220 киловатта ва дигар иншооти барқӣ бунёд гардида низоми ягонаи энергетикаи Тоҷикистон ташаккул ёфт. бо мақсади рушди соҳа дар давраи истиқлол дар маҷмӯъ 25 лоиҳа ба маблағи умумӣ 23 миллиард сомонӣ амалӣ гардида ҳоло бо дастгирии ҳукумати кишвар татбиқи 9 лоиҳаи дигар ба маблағи умумӣ 6 миллиард сомонӣ идома дорад. ҳукумати Тоҷикистон танҳо барои бунёди нерӯҳои барқи оби роғун аз оғози корҳои сохтмон то имрӯз аз ҳисоби бюджети давлат дар ҳаҷми умумӣ 24 миллиард сомонӣ маблағ сарф кардааст. дар баробари бунёди иншооти нави энергетикӣ таҷдиду барқарорсозии нерӯҳои амалкунанда низ бо сурат амалӣ гардида истодааст. чунин иқдом имконият фароҳам меорад ки бо барқ таъмин намудани соҳаи иқтисоди миллӣ ва аҳолии кишвар пурра аз истеҳсолкунандагони дохилӣ баромонда шуд. маълум аст ки бе нерӯи барқи кофӣ таъмин кардани рушди соҳаҳои саноат ғайриимкон аст. танҳо зарур аст ки минбаъд истифодаи самаранок ва сарфакоронаи нерӯи барқ таъмин гардида истифодаи технологияҳои муосири каммасрафи нерӯи барқ ба таври васеъ баромонда шуд. бо дар назардошти мавҷудияти боигариҳои бузурги маъданӣ ва ғайримаъданӣ аз ҷумла садҳо кони металлҳои ранга, сиёҳ, сангҳои қиматбаҳо ва ороишӣ, масъулияи сохтмон ва ғайра, ҳукумати мамлакат ба соҳаи истихроҷи маъдан таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд ва захираҳои зеризаминиро баъди иқтидорҳои бузурги энергетикаи кишвар манбаи дуюми боигарии миллӣ меҳисобад. бо ҷалби сармояи ватанию хориҷӣ дар солҳои истиқлоли давлатӣ, корхонаҳои истихроҷи металлҳои ранга ва сангҳои қиматбаҳо
ангишт, масолаи сохтмон ва дигар маъданҳо бунёд гардида ба нақша гирифта шудааст ки захираҳои маъдан пурра дар дохили кишвар коркар ва сипас ба содирот бароварда шавад. мибаъд конҳои маъдан ба сармоягузорони хориҷӣ бе риояи шарти коркарди маъдан то маҳсулоти ниҳоӣ пешниҳод намегардад. дар давоми 2-3 соли мибаъда бояд коркарди ниҳоии ашёи хоми ватанӣ дар дохили кишвар аз ҷумла нахи пахта, пила, пӯст ва маъдан пурра баро монда шавад. он корхонаҳое ки муштарак ва корхонаҳои хусусие ки фаъолият доранд. бо истеҳсоли ангиштро дар замони истиқлолият аз 10-20 ҳазор тонна ба 2 миллион тонна бештар расонидем. хоб боз ин кор идома дорад. корхонаҳои соҳаи саноати маъдан ва металлҳои қиматбаҳо дар солҳои 2000-2019 ба маблағи умумӣ 26 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд. танҳо соли 2018 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти соҳа ба 5,9 миллиард сомонӣ расида, суръати афзоиши он нисбат ба соли 2000 13,5 баробар зиёд гардид. то соли 1992 дар корхонаҳои соҳаи саноати маъдан ва металлҳои қиматбаҳо қариб 3000 нафар мутахассисону коргарон фаъолият мекарданд. имрӯз яъне баъди таъсиси корхонаҳои нав ва зиёд намудани ҷойҳои корӣ, шумораи коргарон дар соҳаи саноати маъдан ва металлҳои қиматбаҳо ба беш аз 10,000 нафар расида, танҳо дар давоми 2 соли охир зиёда аз 1100 ҷойи кории нав ташкил карда шудааст. тибқи барномаҳои соҳавӣ дар кишвар афзоиши истеҳсоли тилло то соли 2022 аз ҳисоби ба кор даровардани иқтидорҳо ва корхонаҳои нави саноатӣ нисбат ба соли 2012 зиёда аз 7 баробар ва нуқра зиёда аз 5 баробар пешбинӣ шудааст. ҳиссаи бахши маъдан дар ҳаҷми умумии маҳсулоти саноатӣ агар соли 1991 камаги 8%-ро ташкил дода бошад, пас дар 7 моҳи соли 2019 ба 26% баробар шудааст. масалан корхонаи дар бораи металлҳои қиматбаҳо мегӯем, дар назар дорем тилло, нуқра ва дигар. хуб истеҳсол хеле зиёд, лекин дар амборҳо хоб аст. қани ҳунарманд даҳҳо маротиба ман муроҷиат кардам. камтар кори вай бошад мо намехоҳем. корхонаи насоҷӣ нав қариб 1000 нафар ҷойи корӣ аст. маҳсулоташ ба содирот мана қариб 3-4 моҳ аст, намехоҳам кор кардан. кор дамёянд эълон, телевизион, радио ҳама рафта истода. аз шаҳри Душанбе барои худи истиқоматкунандагони шаҳр, барои занҳо, бонувон дар хонаҳо хоб 6-7 нафар меравад номнавис мекунад, 2 рӯз меравад намекунам. анам кори заргариам ҳаминам камтар савод дар кор, ақл дар кор, камтар фикр карда кор кардан дар кор. не мо наздики шаҳри Душанбе ба кор даровардем. ман супориш додам ки зиёдтар вай кунем, лекин ба кор вай кардан на ҳар кас завқ дорад. дӯстони азиз, мо мардумро намефаҳмонем. ҳатто бо роҳи қочоқ садҳо миллион доллари мо берун рафта истодааст. як гурӯҳи калонро мана моҳи гузашта дастгир кардан дар вилояти Суғд. як баровардан 15 миллион доллар бо роҳи қочоқ. ҷавоҳироти контрабанда қочоқ як ҷавоҳирот нест. вай фреб аст. мардуми мо мехаранд, бозоро пур. як моҳ вай мекунад, сипчомеша мепартияш. як пули калон набошад. дигар гап дар инҷа соҳибкорҳо ҳам бояд ҳавасманд бошанд бо воридоти технология. албатта ҳозира замон дар кор ба камтар бале моҳи шуморо мабинанд ки мардума ба ҳунармандӣ, касбомӯзӣ ҷалб карданамон дар кор. баъзан хароҷотомон шояд зиёд мешавад, асабомон вайрон мешавад, лекин одат кунондамон дар кор. дар ноҳияи муъминобод рафтам, хеле корҳои вай кардан. дар як боғ даромадам. хеле соҳибкор аз шаҳри Истаравшан. дар ҳамунҷа себҳое ки
камтар вай аз сиёр шудааст, 7 аст, 47 дирам амхел харида истодан, духтараку 15-16 кас қоқ бурида истодан қоқ мекунанд, вай мехарад аз онҳо мегирад, қоқ мекунад, баъд бурда истифода коркар карда содирот мекунад. Технология ҳозира баромадаги барои майда кардан, хуш кардани на ики себ, умуман мева. Не холи ҳамон чизҳои вай қатиб мардум корхона карда монда кор, деги камтара ақламона кор фармоем. Фаъол будан дар кор. Мева мепазад, аввал мевои мо мепазад. Дар ҷануб зардолуи мо аз ҳама дар минтақа аз мо мепазад. Ҳамина гирифта аз ҳаминҷа як сомони гирифта бурда 50-100 сомони фурӯхтан дар Россия, дар Қазоқистон дигар ҳунар нест. мо касб дошта бошем, ҳунар дошта бошем, надошта бошем хорозор мешавем, муҳтоҷ мешавем. Даи солҳои охир дар натиҷаи андешидаи тадбирҳои мушаххас дар самти ҷалби сармояи мустақими хориҷӣ, иқтидори корхонаҳои истихроҷи металлҳои ранга 60-80% зиёд гардида, ҳиссаи онҳо дар ҳаҷми умумии маҳсулоти соҳа ба таври назаррас афзоиш ёфтааст. Дар солҳои истиқлол дар соҳаи саноати маъдан 35 корхона, аз ҷумла 23 корхонаи истихроҷи коркард, 8 корхонаи заргарӣ ва 7 корхонаи истихроҷи коркарди сангҳои қиматбаҳо ва ороишӣ таъсис дода шудааст. дар назар бояд дошт ки танҳо тавассути баромондани коркарди ин ашё дар кишвар ва истеҳсоли металлҳои ранга арзиши баланди иловагӣ ба даст оварда, иқтидори содиротии кишварро ба таври назаррас афзоиш додан мумкин аст. дар робита ба ин ба ҳукумат супориш дода мешавад ки механизми баромондани коркарди хокаҳоро дар дохили кишвар таҳия намуда, вобаста ба имконоти минтақаҳои кишвар ҷиҳати бунёди корхонаҳои коркарди минбаъдаи онҳо чораҳои зарурӣ андешад ва истифодаи фишангҳои иқтисодиро, аз ҷумла рентаи содиротиро барои фурӯши минбаъдаи хокаҳо ва ҳавасманд гардонидани фурӯши металлҳои тайёр таъмин намояд. бо дар назар дошти ҳифзи манфиатҳои миллӣ амалӣ намудани тадбирҳои зарурӣ ҷиҳати аз судкунии васеи конҳои нав самти дигари рушди саноати маъдан мебошад. дар ҳудуди тоҷикистон беш аз 600 кон бо захираи 60 намуди ашёи хоми маъданӣ кашф ва омӯхта шудааст. қобили зикр аст ки саҳми ширкатҳои истихроҷи маъдан дар афзоиши маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ ва даромади бюҷети давлатӣ сол ба сол зиёд шуда истодааст. бинобар ин аз худ кардани конҳои мавҷуда дар кишвар ба устувории молиявӣ ва аз ҳисоби истеҳсолу фурӯши тилло зиёд шудани захираҳои тиллоиву асъории кишвар мусоидат мекунад. дар тоҷикистон якчанд ширкати калон оид ба истихроҷи тилло ва дигар металлҳои қиматбаҳо ранга бо сармояи ватаниву хориҷӣ фаъолият дорад ки аксари онҳо дар 10 соли охир бо таҷҳизоти муосир ба кор андохта шудаанд. моҳи августи соли 2007 корхонаи муштараки зарафшон аз тарафи ширкати кӯю саноати зиҷини ҷумҳурии халқии Хитой якҷо бо саҳми ҳукумати Тоҷикистон таъсис ёфта ба корхона зиёда аз 4 миллиард сомонӣ сармояи мустақим ворид карда шуд. дар зарфи солҳои 2012-2018 дар кишвар 30 корхонаву коргоҳҳои муштарак бо ҷалби сармояи мустақим дар соҳаи коркарди маъдан ва истихроҷи канданиҳои фоиданок таъсис дода шуданд, вале ин шумора ҳанӯз қонеъкунанда нест. вобаста ба ин махсус таъкид месозам ки манбаъҳои захираи конҳои ангишт дар ҳудуди кишвар нобаробар омӯхта шудаанд. масалан, агар конҳои ангишти фон ягноб, шӯроб, назарайлоқ ва зиддии ғарбӣ қаноатбахш омӯхта шуда бошанд, конҳои дигари ангишт нокифоя иктишоф гардида қисми зиёди зуҳуроти ангиштдор амалан омӯхта нашудааст ва танҳо аз рӯи аксбардориҳои геологӣ маълум мебошад. бинобар ин ба саридораи геология супориш дода мешавад ки дар асоси маълумоти фонди давлатии геологӣ
дар кадом сатҳ омӯхта шудани манбаҳои қаҳри замини Тоҷикистонро таҳлил намуда, доир ба намудҳои канданиҳои фоиданок дар муҳлати кӯтоҳтарин ба ҳукумат маълумоти пурра пешниҳод намояд. дар баробари ин корхонаҳои дорои иҷозатнома вазифа доранд, ки корҳои ҷустуҷӯю иктишофӣ ва истихроҷиро барои самаранок истифода бурдани захираҳо бо истифода аз техникаву технологияҳои замонавӣ баромонанд. ба хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ супориш дода мешавад, ки якҷо бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ самаранокии корҳои ҷустуҷӯю геологӣ ва хусусан истихроҷи босамари тамоми конҳои канданиҳои фоиданокро дар ҳудуди кишвар таъмин созад. вобаста ба ин таъкид менамоям, ки пардохти андози устувори яккарата дар шакли бонуси обунавӣ барои истифодабарандагони сарватҳои зерзаминӣ, ки ҳанӯз корҳои истихроҷро шурӯъ накарданд, як қатор мушкилоти иқтисодию молиявӣ эҷод карда истодаанд. бинобар ин ба вазорати молия супориш дода мешавад, ки ҳангоми таҳияи лоиҳаи нави кодекси андоз масъалаи аз тарафи истифодабарандагони сарватҳои зерзаминӣ аз ҳисоби истихроҷ давра ба давра пардохтани бонуси обунавиро пешбинӣ намоянд. ҳозирини гиромӣ, имрӯз 85% корхонаҳо, 60% маҳсулот ва беш аз 70% кормандони соҳаи саноати кишвар ба саноати коркар рост меояд. саноати коркар соҳаест, ки дар ҳолати дуруст барои мондани стратегияи истеҳсолӣ ва содиротӣ арзиши иловашудаи нисбатан баландро тавлид мекунад, ки ин дар навбати худ омили муҳимми афзоиши маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, таъмини рушди устувори иқтисодӣ, таъсиси ҷойҳои кории доимӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ ба ҳисоб меравад. ҳар як сармоягузор ва соҳибкор бояд дарк намояд, ки арзиши иловашудаи баланд ба афзоиши ҳосилнокии меҳнат, музди меҳнати кормандон ва ҳаҷми фоидаи субъектҳои соҳибкорӣ бевосита таъсир мерасонад. бинобар ин зиёд намудани ҳиссаи арзиши иловашудаи баланд дар таркиби маҳсулоти миллӣ ба содирот равона шуда бояд яке аз самтҳои асосии стратегияи саноати кунонӣ дар кишвар гардад. бо ин мақсад баландбардоштани маҳорати касбии роҳбарон, истифодаи ҳаматарафаи натиҷаҳои илмию таҳқиқотӣ дар раванди истеҳсолот, васеъ намудани фаъолияти инноватсионӣ, ҳамкории давлат бо бахши хусусӣ, пайвастагии илм ба истеҳсолот ва дигар чораҳо муҳим мебошад. ҳукумати Тоҷикистон солҳои охир барои сармоягузорон ва соҳибкороне, ки бо коркарди маҳсулот ва ашёи хом машғуланд, як силсила имтиёзҳо ҷорӣ намуд. муҳимтарини онҳо қарорҳои ҳукумати мамлакат дар бораи аз пардохти андоз аз арзиши иловашуда ва боҷи гумрукӣ озод намудани техникаи таъиноти кишоварзӣ, таҷҳизоти истеҳсолию технологӣ ва маснуоти такмилии онҳо, ки маҷмӯи ягонаи технологиро ташкил дода ба Тоҷикистон ворид карда мешаванд, инчунин дар бораи тартиби аз андоз аз арзиши иловашуда ва боҷи гумрукӣ озод намудани ашёи хоми ҷиҳати коркард ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ воридшаванда ба ҳисоб меравад. умуман ҳамин қадар шароитҳои имтиёзӣ мо муҳайё кардем, ки дигар ягон ҷои вайаш нест. қариб 5 миллиард сомонида мо фақат имтиёзҳо дар як сол вай кардагист. бисёриҳо мана кумитаи андоз, дигар соҳо, вазорати молия, вазорати иқтисод, ҳоло ҳукумат баъзан пешниҳодҳо доранд, ки мо аз нав дида борем, лекин ман фикр мекардам барои саноати кунонии мамлакат чунин имтиёзҳо ҳоло зарур аст. соли 2018 ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти саноати коркар 13.5 миллиард сомониро ташкил намуд, ки нисбат ба соли 2012 ду баробар зиёд мебошад. афзоиши истеҳсоли семент ва дигар намудҳои масолеҳи сохтмон, нӯшокиҳои ғайриспиртӣ, маҳсулоти ҳасиб,
қанодӣ, шири холис, қолинҳо ва маҳсулоти қолин, ҷуробҳо дар давраи солҳои 2012-18 аз рӯи ҳаҷм назаррас буда. баръакс ҳаҷми истеҳсоли газворҳо аз ҷумла матоъҳои пахтагин ва шоҳиворӣ, нахи пахта, равғани растанӣ, консерваҳо, маҳсулоти кимиёвӣ коҳиш ёфтаанд. ҳатто даҳҳо миллион долларда обҳои минералӣ ворид шудааст, ҳоло ки тоҷикистон дар саргаи об аст. чунин ҳолат аз ноустувории рушди зерсоҳаҳои саноати коркард гувоҳӣ медиҳад, ки таҳқиқи иловагӣ ва андешидани тадбирҳои заруриро тақозо менамояд. бо вуҷуди пешравиҳои дар як қатор самтҳо ба даст омада, ҳанӯз саҳми саноати коркард дар тавлиди арзиши иловашуда, афзоиши ҳаҷми содироти кишвар ва диверсификатсияи он, инчунин таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ниҳоӣ ҳанӯз қонеъкунанда нест. аз 307 корхонаву коргоҳҳои саноатӣ ки соли 2018 фаъолият накарданд, 205 корхона ё 67% онҳо корхонаҳои саноати коркард, аз ҷумла 70 корхонаи саноати хӯрокворӣ ва 93 корхонаи саноати сабук мебошанд. аз 127 корхонаи дар соли 2018 пурра аз фаъолият бозмонда, 66% онҳо низ ба саноати коркар рост меояд. ҳамин ҳолат дар 8 моҳи соли 2019 низ ба назар мерасад, ки боиси нигаронист. ин дар ҳолест, ки ҳар сол дар кишвар даҳҳо корхонаҳу коргоҳҳои гуногуни истеҳсолӣ бунёд ва ба истифода спорида мешавад. танҳо дар якуним соли охир, соли 2018 ва нимсолаи якуми соли 2019, дар соҳаи саноати хӯрокворӣ беш аз 60 корхонаву коргоҳҳои истеҳсолӣ бо хатҳои технологии муосир бунёд карда шудаанд. ин аз як тараф аз камтаҷрибагии соҳибкорон ва роҳбарони корхонаву коргоҳҳо, фарсудашавии технология ва норасоии воситаҳои молиявии арзон вобаста бошад, аз тарафи дигар натиҷаи рақобати шадид ва номукаммал будани механизми махсусгардонии минтақаҳо мебошад. бинобар ин зарур аст, ки меинбояд корҳо дар самти муайян намудани махсусгардонии истеҳсолии минтақаҳо, ташкили маҷмӯъаҳои саноатӣ ва махсусан агросаноатӣ барои баромондани коркарди пурраи нахи пахта, пӯст, пашт, пила, меваи сабзавот ва дигар ашёи хоми ватанӣ бо мором идома дода шавад. ба соҳибкорону сармоягузорон зарур аст, ки барои бунёди корхонаву коргоҳҳо сараввал нақшаи мукаммали тиҷоратиро таҳия карда, барои ворид намудани технологияҳои муосир ва ҷалби мутахассисон кӯшиш намоянд, то ки самаранокии маблағҳои барои бунёди иншооти истеҳсолии равонашуда таъмин карда. кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ вазифадор аст, ки барои ҷоно кардани фаъолияти муассисаи давлатии ташаккур ва рушди соҳибкории Тоҷикистон дар минтақаҳои кишвар дар самти ташкили курсҳои омӯзишӣ, таҳияи лоиҳаҳои инноватсионӣ барои соҳибкорон дар соҳаи истеҳсолӣ, кӯмак ба онҳо дар амалигардонии нақшаҳои тиҷоратӣ ва дигар самтҳои оинномавӣ чораҳои зарурӣ андешид. роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо вазифа доранд, ки фаъолияти худро дар самти ҷалби сармоягузорони ватаниву хориҷӣ барои бунёди иншооти истеҳсолӣ ҷонок карда, ба онҳо дар пешбурди фаъолият ҳаматарафа мусоидат намоянд. бори дигар таъкид месозам, ки арзёбии фаъолияти роҳбарони мақомоти зикршуда аз рӯи нишондиҳандаҳои ташкили корхонаву коргоҳҳо ва ҷойи корӣ сурат мегирад. ҳозирини гиромӣ, саноати хӯрокворӣ яке аз соҳаҳое аст, ки барои он дар кишвар захираҳои зиёди ашёи хом мавҷуд буда, ин соҳа дорои иқтидори калони содиротӣ мебошад. талаботи бозори дохилӣ ба маҳсулоти ғизоӣ то ҳол таъмин набуда, аз хориҷи кишвар ҳанӯз ҳам дар ҳаҷми зиёд ворид карда мешавад. дар ҳолати ташкили корхонаву коргоҳҳои истеҳсолии маҳсулоти саноати хӯрокворӣ дар ҳар як шаҳру ноҳия мо на танҳо талаботи бозори дохилиро қонин месозем, балки иқтидори содиротии кишварро афзун мегардонем.
ба аксар намудҳои маҳсулоти дар соҳа истеҳсол шаванда, махсусан ба консерваҳои меваю сабзавот ва шарбатҳои хушсифат ва аз ҷиҳати экологии тозаи Тоҷикистон дар бозорҳои кишварҳои дигар талаботи доимӣ мавҷуд аст. зарур аст ки дар ҳар шаҳри ноҳияи кишвар бо истифода аз технологияҳои пешқадам корхонаву коргоҳҳои коркарди меваи сабзавот ташкил карда шаванд ва роҳбарони мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дар ин самт масъул мебошанд. дар ноҳияи Файзобод мутахассис аз гули себ шарбат тайёр кардааст. табобати гули себ, аз ғӯраи чормағз, аз гули садбарг, аз чанда гиёҳи шифобахши дигар барои шифобахш буданаш. дар Украина таҳсил кардагӣ дар ноҳияи Мумнобода ба миқдори 3-4 ҳазор тонн дар як сол кор карди меваи сабзавот. 20 нафар ҷойи кор дар як ноҳияи хурд коркар кардан мева сабзавот. ин медонед чӣ қадар кӯмак ба деҳқонон мешавад вақти маҳсулотша мехаред. яъне фаъолнокии иқтисодии мардум дар инҷа зиёд мегардад. мардум даромадаш сифати зиндагиш хубтару беҳтар мешавад. баро метавонанд ҳам содирот кунанд, ҳам дар бозори дохилӣ бисёр хуб истифода бурданам мумкин. талабот зиёд аст. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноати хӯрокворӣ агар соли 1996 48,3 миллион сомониро ташкил дода бошад, пас дар соли 2018 ин рақам қариб ба 5 миллиард сомонӣ баробар гардида истеҳсоли маҳсулоти ғизоӣ аз маҳсулоти кишоварзӣ ва маҳсулоти нимтайёр аз 6 то 81 номгӯй баро монда шудааст. ин хуб аст албатта, лекин имкониятҳо хеле зиёд аст. танҳо 3 соли охир дар саноати хӯрокворӣ истеҳсоли зиёда аз 56 намуди нави маҳсулоти ғизоӣ ҷорӣ карда шуд. баробари ҳамин 5 миллиард сомонида аз берун маводи ғизоӣ ворид шудааст. сифатша нигоҳ намекунанд. намегӯяд ки на мардими мо амира арзон боша шуд. ӯ намегӯяд ки дар вай чӣ микроб дораду чӣ вай мекунад оянда чӣ саломатида зиён дораду. дар баробари ин зарур аст ки ба сифати маҳсулоти истеҳсол шаванда мутобиқати он ба стандартҳои байналмилалӣ ва ғизонокиву фоиданокии он диққати аввалин дараҷа дода шавад. бояд зикр кард ки истеҳсол ва воридоти маҳсулоти озиқаворӣ масъалаи бисёр муҳими вобаста ба солимии аҳолӣ ва генофонди он мебошад. кумитаи бехатарии озиқаворӣ агентии тоҷикстандар ва дигар мақомоти дахлдор вазифа доранд ки ҷиҳати таъмини сифат ва бехатарии маҳсулоти саноати хӯрокворӣ афзун намудани ҳаҷми содироти маҳсулоти соҳа тавассути ҷорӣ намудани сертификатсиякунонии байналмилалӣ ва ба меъёрҳои муосир мутобиқ гардонидани низоми сифати коркарди маҳсулоти кишоварзӣ чораҳои зарури андешад. ба ҳукумати кишвар зарур аст ки минбаъд таҷрибаи истифодаи фишангҳои иқтисодӣ ҳавасманд кунидиро барои рушди соҳаи саноати хӯрокворӣ ва дигар соҳаҳои дахлдор ба таври васеъ татбиқ намояд. барои ҳавасманд намудани фаъолият дар самти истеҳсоли маҳсулоти гӯштӣ, рушди соҳаи паррандапарварӣ ва моҳипарварӣ, истеҳсоли хӯроки чорво, моҳӣ ва парранда низ имтиёзҳои андозиву гумрукӣ ҷорӣ карда шуданд. илова бар ин соли ҷорӣ воридоти чорвои зоотӣ ва гӯштӣ аз боҷи гумрукӣ ва андоз аз арзиши иловашуда озод карда шуд. бо вуҷуди ин талаботи бозори дохилӣ бо маҳсулоти гӯштӣ то ба ҳол пурра таъмин нашудааст. мо 9 моҳи имсолда қариб ки гӯшти гов ворид накардем, лекин гӯшти мурғ 30,000 тонн ворид шудааст. барои кор кардан намонда кор якчанд лоиҳаҳо шуда истодааст. ман медонам соҳибкорон дигар ба фикри ман паи 1-2 соли дигар бояд ин проблемаро мо худамон ҳал кунем. барои чӣ муҳим аст? пеш аз ҳама барои саломатии худи мардум. чунки ҳоло чӣ кор намекунанд? бо қонун дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагонро низ риоя карда намода кор. ин пеш аз ҳама генофонди миллат аст. аз давраи ҷорӣ шудани имтиёзҳо ба соҳаи мазкур то ба имрӯз дар кишвар ҳамагӣ 59 корхонаи паррандапарварӣ ва 109 гектар ҳавзи моҳипарварӣ ташкил шудааст ки ҳанӯз қонеъкунанда нест. 3000 тонн моҳӣ ва ях карда шуда меояд. чӣ аст 3000 тонн?
аз як баҳри норак баҳри тоҷик гирифтан мумкин. тоҷикистон ватани гулмоӣ, фарел, намуди моӣ ки дунёда кам аст. ина ҳам худамон ҳам содирот обҳои беҳтарин дар мо барои парвариши гулмоӣ ҳам инкишоф додан мумкин, ҳам бад хӯроки парҳезӣ аст, сифати сабади истеъмолии мардумро беҳтар карда монда кун. вазорати саноат ва технологияҳои нав, кумитаи давлати сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ ва мақомоти иҷрои маҳаллии ҳокимияти давлатӣ вазифа доранд ки дар самти ҷалби сармояи ватании хориҷӣ ба соҳаи мазкур чораҳои таъхирнопазир андешанд. яке аз мушкилоти мавҷудаи соҳаи саноати сабук бо иқтидори пурра фаъолият кардани корхонаҳои пахта тозакунӣ ва коркарди нахи пахта мебошад ки ман пештар ишора кардам. ҳоло дар тоҷикистон 226 корхонаи хурду калони коркарди пахта мавҷуд буда, аксари онҳо самаранок фаъолият намекунанд ва дар ҳисоботи оморӣ низ ҳамчун корхонаҳои аз фаъолият бозмонда ва мавсимӣ зикр карда мешаванд ки чунин вазъ андешидани тадбирҳои заруриро тақозо менамояд. майдонҳои истифоданашудаи корхонаҳо ва мавсимӣ будани фаъолияти онҳо ба зарари худи корхонаҳо ва соҳиби мулкон мебошад. зарур аст ки ҷиҳати ҳалли масъалаи фаъолияти мавсимии корхонаҳо ва ғайри самаранок истифода бурдани майдонҳои истеҳсолӣ ба қонунгузории ҷорӣ тағйироти зарурӣ ворид карда шаванд. корхонаҳои пахтатозакунӣ пахтара мавсимӣ кор кард мекунанд. як роҳи дигараш аст, дар ҳудуди корхонаи пахтатозакунӣ майдонҳое ки доранд метавонанд баъзан сехҳои хурди коркарди пахтаи аз аҳолӣ ҷамъ мешуда ура бурда тоза мекунанд. ин хел сехҳо мондан мумкин, баъзан сехҳои дигари духти либосҳои корӣ мондан мумкин, яъне худи кормандон бекор намонад. масоатҳои хеле зиёд аст, дуруст аст. дидан мондаакол ки бо хонаи исхоматӣ насозанд дар ҳудуди корхонаи коркарди пахта. ҳукумати кишвар вазифадор карда мешавад ки дар муддати 6 моҳ доир ба ин масъала чораҷӯӣ намояд. роҳбарони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилоятҳо ва шаҳрноҳиҳо ва корхонаҳо вазифадор карда мешаванд ки ҷиҳати аз фаъолияти мавсимӣ ба доимӣ гузарондани корхонаҳои саноатӣ, махсусан корхонаву коргоҳҳои саноати сабук ва хӯрокворӣ тадбирҳои зарурӣ андешанд. зарур аст ки аз тарафи муассисон ва роҳбарони корхонаҳо дар самти истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷудаи корхонаҳо навкунии таҷҳизоти технологӣ ва умуман таъмин кардани фаъолияти пурсамари корхонаҳои пахтатозакунӣ чораҳои ҷиддӣ андешида шавад. бо зиёд шудани корхонаҳои коркарди ниҳоии нахи пахта талабот ба ашёи хом афзоиш меёбад ва бинобар ин ҳукумати кишвар бояд дар ин самт тадбирҳои муҳим андешад. дар 20 соли охир 15 корхонаҳои бузурги коркарди нахи пахта бунёд гардида фаъолият доранд. ҳоло дар кишвар 18 корхонаи ресандагӣ бо иқтидори коркарди беш аз 80 000 тонна нахи пахта дар як сол бунёд шудааст ки аз ҷумлаи онҳо танҳо 4 корхона бо даври пурра фаъолият дорад. яъне мо метавонем имрӯз тамоми ҳаҷми истеҳсоли пахтаи дар дохил истеҳсолшударо коркарди пурра намоем, яъне то ҳадди рисандагӣ. ин масъала андешидани тадбирҳои таъхирнопазирро тақозо менамояд. бо ташаббуси ҳукумат дар ин самт маҷмӯаи бузурги насоҷии ҷунтаи дангара бунёд шуда истодааст ки коркарди пурраи нахи пахтаро то маҳсулоти дӯзандагӣ дар бар мегирад. маҷмӯа аз 4 даври истеҳсолӣ иборат буда, дар он 4 корхонаи нав ресандагӣ бо иқтидори коркарди 25 000 тонна нахи пахта, бофандагӣ бо имконияти истеҳсоли зиёда аз 10 миллион метри мурабба матои пахтагин, рангубори 10 000 тонна ришта ва дӯзандагӣ бо иқтидори истеҳсоли 1 миллион адад маҳсулоти тайёр бунёд ва дар маҷмӯъ 6 000 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон бо кори доимӣ таъмин хоҳад шуд. ҳарчанд ки марҳалаи дуюми давраи аввали он моҳи ноябри соли гузашта ба кор андохта шуд, вале дар самти амалишавии марҳалаҳои дигар ақибмонӣ ба назар мерасад ва танҳо 3/1 замини барои кишти пахта ҷудо гардида аз суд карда шудаасту халос, ки андешидани тадбирҳои саривақтиро тақозо менамояд. вазорати саноат ва технологияҳои нав вазифадор аст ки якҷо
با مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی جهت اجرای صفتناک برنامه رشد صنعتی سبک در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2018 و 2022 همکاری را با راهبران کارخانه‌های عمل کننده و سرمایه‌گذاران برای برآمدن کارکرد پوره نخ پخته و بنیاد کارخانه‌ها در این سمت به طور ثمرناک برآمدند. برای دستگیری مال استحصال کنندگان وطنی مقامات اجرایی مرکزی و محلی حاکمیت دولتی و مقامات دیگر را ضرور است که احتیاجات ساختارها و زیر ساختارهای خود را با محصولات صنعتی سبک و خوراک از حساب استحصال کنندگان وطنی تامین نمایند. با اگنتی خرید دولتی مال، کار و خدمت‌رسانی ضرور است که هنگام برگزاری آزمون‌ها برای تامین احتیاجات ذکر شده مقامات دولتی مال استحصال کنندگان وطنی را دستگیری نمایند. تاکید می‌سازم که مال استحصال کنندگان وطنی باید دستگیری یابند و هر یک فردی با ننگ ناموس برای دستگیری آنها کوشش نماید. تمام واردات میبره از بیرون برای соҳаи تندرستی، соҳаи معارف من کردن کار. داخل ده هست کارخانه‌های بنیاد خوبی استحصال میبره و اشیای تجهیزات وی هست. پورا زیادی بر زیاد است. صفتش قطعاً دیگر است. соҳаи саноати сабук дар баробари таъмин намудани эҳтиёҷоти дохилии кишвар соҳаи манфиатовари содироти низ мебошад. қобили зикр аст ки маҳсулоти истеҳсол кардаи як қатор корхонаҳои соҳаи саноати сабук дар бозорҳои хориҷии кишвар низ мавқеи худро пайдо намуда шимҳои мардонаву бачагона аз ҷинс, нимшимҳо, куртаҳои мардона, либосҳои варзишӣ ва кимоно, ҷурабҳо ба кишварҳои Россия, Беларусия ва Иттиҳоди Аврупо содирот карда мешаванд. Аллакай баъзан намудҳои маҳсулоти хӯроквории мо ҳам ба Аврупо, Ҷопон ин чизҳо шурӯъ шуда истоданд. Лекин либосҳо боримон аз вилояти суд асосан кам, ҳаҷми кам аст. дар робита ба масъалаҳои соҳаи саноати сабук мехоҳам хотир расон созам ки соҳаи пилапарварӣ ва коркарди пила аз ҷумлаи ҳунарҳои қадимтарини мардуми тоҷик ба шумор меравад. пилапарварӣ хислати мавсимӣ дошта тибқи анъанаи мардуми тоҷик қариб тамоми аъзои оила ба он машғул мешавад. вале тавре ки нишондиҳандаҳои солҳои охир собит месозанд ин бахш дар кишвар аҳамият ва нақши худро аз даст дода истодааст ва танҳо шумораи ками шаҳрвандон машғули чунин намуди фаъолият мебошад. чунин вазъият эҳтимоли аз байн рафтани анъана ва таҷрибаву малакаи атласу адрасу шоибофиро дорад ки мо набояд ба он роҳ диҳем. дар баъзе давлатҳо бо мақсади дастгирӣ ва рушди соҳаи пилапарварӣ тавассути қонунгузорӣ як қатор имтиёзи сабукиҳо ҷорӣ гардиданд ки дар натиҷаи онҳо истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ аз ҷумла атлас, адрас ва дигар навъҳои матоъ баро монда шудааст. ғайр аз ин тавре ки имрӯз мебинем истеҳсоли воқеии пила нисбат ба нишондиҳандаҳои омории он кам аст. яъне раисони муҳтарами шаҳри ноҳияи кишвар дар ҳисоботи омории худ ҳаҷми истеҳсоли пиларо бо мақсади зиёд нишон додани нақшаи ҷамъоварӣ изофанависӣ мекунанд ва мақомоти андоз аз рӯи натиҷаҳои ин ҳисобот қарздории хоҷагиҳо ва аҳолӣ ба пилапарварӣ машғулро дар назди бюҷет муқаррар менамояд. бинобар ин кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ ва вазорати саноат ва технологияҳои нав васиъатдор карда мешаванд ки ҷиҳати ҷалби сармоягузориҳо ба ин соҳа чораҳои зарури андешанд. ба вазорати молия супориш дода мешавад ки масъалаи андозу андозбандӣ инчунин ҷиҳати аз андоз аз арзиши иловашуда ва божҳои гумрукӣ озод намудани воридоти тухми хушсифати кермакро баррасӣ намояд. ба вазорати саноат ва технологияҳои нав супориш дода мешавад ки ҷиҳати дар соҳаи кермакпарварӣ ба кори мавсимӣ ҷалб намудани 40-50 ҳазор нафар сокинони кишвар лоиҳаи барномаи рушди соҳаи кермакпарварӣ ва коркарди пила дар ҷумҳурии тоҷикистонро ба қарори ҳукумати мамлакат аз 3 августи соли 2011 тасдиқ шудааст. дар таҳрири нав таҳия ва пешниҳод намояд. яке аз мушкилоти дигари соҳа истифодаи ғайри мақсадноки тутзор ва дарахтони тут ба шумор меравад ки
имрӯзҳо дар тавозуни хоҷагиҳои деҳқонӣ қарор дошта ба нигоҳубини онҳо аҳамияти ҷиддӣ зоҳир карда намешавад ва танҳо бо мақсади гирифтани ҳизм истофода гардида оқибат ба нобудшавии онҳо оварда мерасонад. аз ин лиҳоз вазорати кишоварзӣ, кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ, мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳр ноё ва садор карда мешаванд ки доир ба бунёди тутузорҳои навъҳои серҳосил ва ҳифзи онҳо тадбирҳои зарури андешанд. аз ҳама чӣ озод карда мудакор ки истеҳсолотчӣ аз нав ҳавасманд шавад. вақте ки пила мешавад, корхонаи саноатӣ пила ва коркарди пила кор мекунад, атлас мешавад, адрас мешавад, ҷой корӣ мешавад, аз берун ҳамин маҳсулот ворид намешавад. соҳаҳои ояндадори саноати коркард металлургияи сиёҳ ва ранга, мошинсозӣ ва кимиё мебошанд ки дар онҳо ҳоло асосан бо истеҳсоли алюминии аввалия, коркарди металлҳои сиёҳ ва ранга, истеҳсоли техникаи гуногун, тракторҳо, мошиналоти кишоварзӣ, автобусҳо, дастгоҳҳо, таҷҳизоти истеҳсолӣ электротехникӣ, маҳсулоти пластикӣ, маводи таркандаи саноатӣ, истеҳсоли таҷҳизот ва қисмҳои эҳтиётӣ барои хатҳои технологияи истеҳсоли маъдан ва семент баро монда шудааст. аҳамияти соҳаҳои мазкур барои кам кардани вобастагии кишвар аз маҳсулоти воридотӣ, таъмини соҳаҳои гуногун бо техникаи зарурӣ, баландбардоштани иқтисоди содиротӣ ва диверсификатсияи истеҳсолоти саноатӣ бисёр муҳим мебошад. ҳукумати мамлакат кӯшиш карда истодааст ки бо дар назардошти фарсудашавӣ ва кӯҳна шудани таҷҳизоти як қатор корхонаҳои соҳа, алахусус корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик ки 44 сол пеш бунёд гардида буд, бо онҳо сармояи ватании хориҷиро ҷалб намояд. бо ин мақсад қарори ҳукумати тоҷикистон аз 31 июли соли 2019 қабул шуд ки тибқи он корхонаи воҳиди давлатӣ ва ҷамъияти саҳомӣ кушодаи ширкати алюминии тоҷик табдил дода мешавад. дар назар аст ки бо ҷалби сармояи хориҷӣ дар дурнамои наздик корхонаи истеҳсоли алюминии аввалия бо иқтидори 300 000 тонна дар як сол ба истифода дода мешавад ва корхонаи нав бо низоми автоматикунидашудаи идораи равандҳои технологӣ ва технологияҳои каммасраф муҷаҳҳаз гардонида шуда, арзиши аслии алюминий дар он паст мегардад. баъди бунёди корхонаи нав, корхонаи амалкунанда пурра таҷдид карда шуда, иқтидори умумии истеҳсолии ширкат дар оянда то 1 миллион тонна алюминий дар як сол бояд расонида шавад. дар натиҷа ҳазорҳо ҷойи кории нав таъсис ва иқтидори содиротии кишвар афзун мегардад. ҳарчанд ки корхонаи истеҳсоли ноқилҳо аз алюминий дар мамлакат фаъолият менамояд, аммо таҳлилон нишон медиҳад ки талаботи бозори дохилӣ ба маҳсулоти тайёр аз алюминий зиёд буда, ҳамасола ба Тоҷикистон дар ҳаҷми 350-400 миллион сомонии ноқилҳо ва маҳсулоти ниёзи мардум аз ин фулӯзот ворид карда мешавад. ба ҳукумати кишвар зарур аст ки ҷиҳати баромондани истеҳсолоти воридоти вазкунанда аз алюминий дар кишвар чораҳои таъхирнопазир андешанд. баробарияти ширкати алюминии тоҷик супориш дода мешавад ки иҷрои саривақтӣ ва босифати лоиҳаи аз навсозии корхонаи истеҳсоли алюминии аввалияро таъмин намуда, ҷиҳати самаранок баромондан ва зиёд намудани коркарди ниҳоии алюминии аввалия, афзоиш додани ҳаҷми содироти маҳсулоти истеҳсолшаванда ва дарёфти сарчашмаҳои аз навсозии пурраи корхона дар дурнамои наздик тадбирҳои зарурӣ андешанд. қобили зикр аст ки дар раванди таъсис додани корхонаҳои истеҳсоли тракторҳо ва техникаи кишоварзӣ, автомобилҳои боркаш ва автобусҳои мусофирбар дар кишвар таҷрибаи кофии ҳавасмандкунии истеҳсолоти соҳаи мошинсозӣ ба вуҷуд омада истодааст. бо вуҷуди идома додани ин раванд зарур аст ки ҳукумати кишвар ҷиҳати дар дурнамои наздик амалӣ намудани механизмҳои рушди соҳаи мошинсозӣ чораҳои зарурӣ андешида, нақшаи рушди маҷмӯи соҳаи мошинсозиро таҳия намояд.
با وزارت صناعت و تکنولوژی‌های نو کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی سپارش داده می‌شود که یکجا با دیگر مقامات دخلدار دولتی جهت جلب سرمایه خارجی در سمت بنیاد کارخانه 3 ساله اتومبیل‌های سبک‌رو و بارکش تدبیرهای مشخص اندیشند. طلبات تاجیکستان با محصولات صنعتی متالورژی سیاه سالانه تقریباً 100,000 تن 85,000 تن بوده. با در نظر داشت زیاد گردیدن ساختمان انشاءاتی گوناگون طلبات به چنین نمودی محصولات سال به سال رو به افزایش می‌باشد. بنابراین باید نیز با جلب سرمایه وطنی و خارجی جهت تشکیل کارخانه‌های متالورژی برای استحصال مسائل ضروری ساختمان و تأمین احتیاجات داخلی کاربری کرده شود. همزمان با حکومت کشور ضرور است که با راه آموزش تجربه کشورهای پیشرفته برای دستگیری صادرکنندگان وطنی چاره‌های هوسمندکنی را تطبیق نمایند. ضرور است که با مقصد تأمین رقابت‌پذیری استحصال کنندگان وطنی و محصولات آنها فعالیت در سمت پیشگیری واردات غیر قانونی مال و محصولات پس‌صفت از خارج کشور تقویت داده شود. آموزش طلبات کشورهای مترقی نشان می‌دهد که تنها دیورسیفیکاسیون استحصالات صناعتی و صادرات عامل مهمی رشد با سرعت اقتصادی و استوار گردیدن موقع کشور در بازارهای جهانی، کم کردن خفا و وابستگی کشور از عامل‌های بیرونی به حساب می‌رود. جلب سرمایه مستقیم خارجی، تکنولوژی‌های پیشقدم و تشکیل کارخانه‌های معاصر 3 ساله محصولات رقابت‌پذیر وظیفه مهمی را برای مقامات دخلدار دولتی و سرمایه‌گذاران و صاحبکاران در این سمت می‌باشد. حالا که راه‌های تاجیکستان با راه‌های بین‌المللی پیوسته برای بازارهای جهانی گشوده شدند، کشور ما می‌تواند در آینده به صادرکننده محصولات تیار صنعتی تبدیل یابد. برای ما را ضرور است که به جریان حرکت سرمایه هرچه زودتر وارد شویم و همکاری را با کشورهای جهان و منطقه تقویت بخشیم. کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی را ضرور است که فعالیت خود را یک جای با وزارات و اداره‌ها جهت بهتر نمودن فضای صاحبکاری و سرمایه‌گذاری و جلب هرچه بیشتر سرمایه داخلی و خارجی تقویت بخشیده با استفاده از همه منبع‌های اطلاعاتی و واسطه‌های معاصر رقمی معلومات ضروری را دایر به امکانیت‌های سرمایه‌گذاری و تاجیکستان و لایحه‌های افزالیتنок در کشور به سرمایه‌گذاران خارجی به طور دائمی دسترس نماید. علاوه بر این مقامات دخلدار دولتی را ضرور است که با مقصد قانع گردانیدن احتیاجات صاحبکاران وطنی جهت جلب واسطه‌های مالیوی نسبتاً ارزان چاره‌های عملی اندیشد. در دوام فعالیت مؤسسه دولتی فاند دستگیری صاحبکاری که از جانب حکومت کشور تأسیس داده شده بود، به 179 سوبیکت صاحبکاری قریب 260 میلیون سامانی قرض‌های امتیازناک جدا گردیدند که از جمله آنها 91 سوبیکت در ساحه صنعت خوراکواری و 21 سوبیکت در ساحه صنعت نساجی فعالیت دارد. البته این مبلغ ناچیز است و برای تأمین احتیاجات صنعت کشور بسنده نیست، لیکن ما نیت داریم که هر سال حجم آن را زیاد نماییم. با حکومت بار دیگر تاکید می‌نمایند که برای دستگیری مال استحصال کنندگان و صادر کنندگان وطنی مسئله در زمینه فاند دستگیری صاحبکاری تأسیس دادن تشکیلات قرضی بانک صناعتی و صادراتی را آموخته پیشنهادهای خود را تا آخر سال جاری برابر دولت منظور نماید. همچنین به بانک ملی ضرور است که جهت باز هم پس کردن فایز قرض و زیاد نمودن حجم قرضی به سوبیکت‌های صاحبکاری 3 ساله بخصوص به ساحه‌های استحصالی محصولات وارداتی عوض کننده و به صادرات نگرانیده شده چاره‌های قطعی اندیشد. حالا می‌خواهم باز یک مسئله مهم دیگر را خاطر نشان نمایم. سالهای آخر از جانب صاحبکاران واردات تکنیک و تکنولوژی‌های معاصر و سرمایه‌گذاری در سمت استحصال محصولات چاپی خوب به نظر می‌رسد. با در نظر داشت در مملکت زیاد بودن شماره کارخانه‌های پلیگرافی و اقتدار استحصالی آنها
тамоми навъҳои маҳсулоти полиграфӣ аз ҷумла нашри китобу дафтар ва тамоми намудҳои маводи таълимӣ дар дохили кишвар истеҳсол мешаванд, ки сифати онҳо пурра ба талаботу меъёрҳои ҷаҳонӣ мутобиқ мебошанд. вале бо вуҷуди ин имрӯзҳо маҳсулоти чопию таълимӣ пассифат аз ҷумла китобу дафтар ва дигар маводи таълимии пассифат аз хориҷи кишвар ворид карда мешаванд. бинобар ин бо мақсади дастгирии корхонаҳои сесолаи ватанӣ ба хадамоти гумрук ва вазорати маориф ва илм супориш дода мешавад, ки воридоти маҳсулоти чопии пассифат ва ба меъёрҳо ҷавобгӯ набударо пешгирӣ намоянд. ҳозирини гиромӣ, дар баробари қонеъ сохтани соҳаи саноат бо воситаҳои молиявӣ, инчунин бо кадрҳои болаю қад ва хусусан муҳандисону технолого ва барномасозон таъмин намудани он яке аз масъалаҳои муҳим маҳсуб мешавад. чунки бидуни мутахассисони кордон истеҳсол кардани маҳсулоти рақобатпазир ғайриимкон мебошад, ки онро мо дар мисоли корхонаҳои аз фаъолият бозмондаи кишвар дида истодем. дар маҷмӯъ низоми омода намудани мутахассисони соҳаи саноат дар кишвар беҳбудиро талаб менамояд, чунки сармояи инсонӣ омили муҳимми рушди соҳа ба ҳисоб меравад. ба ҳукумати кишвар супориш дода мешавад, ки барномаи омода намудани мутахассисони бахшҳои мухталифи саноат, алалхусус саноати сабук, хӯрокворӣ, кимиё, мошинсозӣ ва дигар соҳаҳоро таҳия ва амалӣ намояд. ба вазоратҳои маориф ва илм, меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ зарур аст, ки якҷо бо вазорати саноат ва технологияҳои нав нақшаҳо ва барномаҳои таълимии муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбии кишварро аз нуқтаи назари эҳтиёҷот ба касбҳои зарурӣ таҷдиди назар карда, ҷиҳати омода намудани мутахассисон бо дарназардошти соҳаҳои афзалиятнок ва дурнамои саноат чораҳои мушаххас андешанд. роҳбарияти вазорати идораҳое, ки дар тобеаташон муассисаҳои таълимӣ доранд, роҳбарону муассисаҳои таҳсилоти олию миёнаи касбӣ бояд ҳамкориро бо корхонаҳои истеҳсолии кишвар барои омода намудани мутахассисон тариқи шартномавӣ тақвият дода, барномаҳои таълимии худро такмил бахшанд. таъкид месозам, ки сабаби асосии ба вуҷуд омадани бисёр масъалаву мушкилоти зикршудаи соҳа нарасидани кадрҳои баландихсос мебошад. бинобар ин зарур аст, ки ба ин масъала эътибори ниҳоят ҷиддӣ дода шавад. вақте ки ман нерӯгоҳи барқи обии норак рафтам, ҳама бонуҳои тоҷик мешитанд. хатм кардаи худи тоҷикистон. ман дар ифтитоҳи агрегати дуюми нерӯгоҳи барқи роғун як рақамро гуфтам, ки 99.9% бунёдгарони нерӯгоҳи барқи обии роғун худи шаҳрвандони тоҷикистон тоҷикҳо ҳастанд. худи тоҷикҳо. мутахассисоне, ки дар замони истиқлолият хатм карданд донишгоҳҳои олии мамлакат ва хориҷи кишвар аллакай дар он ҷо кору фаъолият карда истоданд, боиси ифтихор аст. ҳастанд, лекин кам. баъзан соҳаҳода надорем. масалан соҳаи насоҷӣ, бори чӣ мегӯям, аксарият вақте ки технология ворид мекунем, онҳое ки инженерҳое ки бо технологияҳое ки роҳбарӣ кунанд дар вақти шикастанд ё ки автоматика кор накарданд, надорем. мутахассисои ҳамин технологияҳои саноати сабук бениҳоят ангушумор аст. аз хориҷа маблағи калон қатъӣ омада кор мекунанд, бениҳоят маблағи калон гирифта мераванд. барои ҳамин мо худамон имрӯз барои ҳамин соҳа дар баъзаи донишгоҳу донишкадаҳои олии мамлакат дорем чунин баъза мо мутахассисонро тайёр кардам кор. мутахассисоне ки дар бозори меҳнати дохилӣ талабгораш хеле зиёд аст. роҳбарони корхонаву коргоҳҳои сесолаи дар навбати худ бояд ҷиҳати амалӣ гардидани ҳадафҳои умуми миллӣ ва иҷрои вазифаи иҷтимоии худ, таъсиси ҷойҳои корӣ ба мардуми кишвар ҷаҳду талош намоянд ва фаъолияти худро барои баланд бардоштани мақоми тоҷикистони азизамон равона созанд. аз фаъолияти шумо саноатчиёни муҳтарам ва соҳибкорон пешрафту ободии ватан ва болоравии сатҳу сифати зиндагии мардум вобаста мебошад ва дар ин ҷодаи пурмасъул бароятон комёбиҳои рӯзафзун орзу менамоям.
سلامت باشید. سلامت باشید. همزمان با این همه شما را با روز صاحبکاران تبریک گفته به شما برای کار خواهان هستم. سلامت باشید. در آخر به همه صاحبکاران همت بلند کشور و کلی شخصان سخاوت پیشه برای سهم وطن دوستانشان در روند کارهای آبادانی و سازندگی و افتخار 30 سالگی استقلال دولتی بار دیگر سپاس بی‌پایان اظهار می‌نمایم و با اطمینان کامل اظهار می‌دارم که آنها می‌بد نیز بنیاد و از نوسازی کارگاه و کارخانه‌های استحصالی، مؤسسه‌های اجتماعی، راه و پل‌ها و دیگر عملهای خیر را به خاطر آبادی وطن، آسایش مردم و پیشرفت دولت ادامه می‌بخشند. باور دارم که ما و شما 30 سالگی جشن استقلال و آزادی تاجیکستان محبوبمان یعنی این صحنه مقدس و تاریخی خلقمان را با دستاویزهای ارزنده استقبال می‌گیریم. سلامت و سربلند.